салом алейкум дӯстон ҳамватанон, инчунин обуначиҳои шабакаи Универсал ТВ. Ин барномаи як саволу як ҷавоб қисми сеюмаш мебошад ва аз шумо хоҳиш мекунем ки то охири барнома бо мо бошед. Мо ҳатман саволи навбатиро пешкаши шумо хоҳем кард. Ва дар барномаи имрӯза як чизро мавриди зикр аст ки хеле ки мо аз қисми якуми ин барнома огоҳ ҳастем. Яке аз саволҳои оддие ки буд мо баҳриши тамошобинон пешниҳод кардем, то ҳол муаммо монд, то ҳол ҷавоби худро пайдо накардааст. Ва қисми дуюми ин барнома бошад. Саволе ки мо пешниҳод кардем кадом дарё буд ки дар муддати 1 сол 12 моҳ ҳамагӣ ҳаракат мекунаду 10 моҳи дигар фаъолияти худро қатъ мекунад. Ин дарёи Оникс буд дар қитъаи Антарктида ки ин ҷавобро як нафар бародари мо аз ноҳияи восеи вилояти Хатлон ки айни ҳол дар ғарибӣ мебошанд ҷавоб доду. Мо дар шоти ва 30 сомон гузарондем. Бори дигар табрик ака. Ва имрӯза саволи навбатӣ чунин аст. Мо меравем соҳаи варзиш. Чӣ хеле ки ман медонам чи дар Тоҷикистон чи умуман дар сайёраи замин ҳаводорон ё ин ки мухлисони соҳаи футбол бениҳоят зиёд ҳастанд. Ба ҳамин хотир мо аз риштаи футбол саволи имрӯзаро оғоз мекунем. хуб, дар анамин расме ки шумо мебинед, ман як имзои футболбози машҳурро мемонам ва шумо бигӯед ки ин имзо ё ин ки подписи кадом футболбоз мебошад. Албатта барои шумо каме мушкилӣ дорад ва ман каме ҳам бошад ба шумо кӯмак мекунам. Ин дорандаи унвони ё ин ки чемпиони ҷаҳон дар риштаи футбол ҳам гаштааст. Айни ҳол бошад дар яке аз бошгоҳҳои маъруфи Премер-лигаи Англия ҳунарнамоӣ мекунад. ҷавобҳои шуморо интизорем. Ин бозӣ ба мисли бозии пешинаям ки ҷавобаш 30 сомон мебошад. Кадоме меёбад дар комментария ин ҳамин видеои ютуб дар омада нависед. Як чизи дигарро баррасӣ кунам ки бисёри бародарое ки вақте мо видеоро дар Одноклассник, Фейсбук ё дигар шабакаҳои иҷтимоӣ поделиться мекунем, дар ҳамун ҷа коммент мекунам. Хоҳиш мекунам ки дар ютуб вақте мебинед ютуб ҳамин канали мо ҳамин видеода нависед ва мо комментарияи якум нависондаро қабул мекунем. То барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед.